салом дӯстон, шаби гузашта бозиҳои лигаи чемпионҳо ҳам дар Аврупо ва ҳам дар Осиё хеле ҷолибу ҳассос буданд. Алҳилолро манъ карда намешавад. Бори охир ин дастаро дар ин мусобиқа шояд Истиқлол шикаст дода буд. Ин даста ба марҳилаи баъдӣ рафт ва он ҷо бо Ал-Айн рақобат мекунад. Қасди Роналдоро мегиранд чи? Дар Аврупо бошад фақат фаворитҳо ғалаба мекунанд. Имшаб дар ду ҷуфти дигар исми ғолибон муайян гардид ва ин кадом дастҳо ҳастанд? Аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имрӯз низ давоми лигаи чемпионҳо мегузарад. Атлетико Мадрид дар майдони худ Интерро пешвоз мегирад. А Боруссия Дортмунд бошад қувваи худро бо ПСВ месанҷад. Кадоме аз ин дастҳо ба даври якчорниҳоӣ рухат меёбанд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100. Дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. аз миёни дастаҳои саудӣ дар лигаи чемпионҳо агар дастаи Роналдо фурсатҳои ахир ҳеҷ наметавонад ба худ биёяд, Ал-Ҳилол чун фаворити асосӣ бо чунин бозӣ аст. Дастаи қаҳрамоншаванда дар Арабистон ин мавсим бозии арзанда ба рекордҳои Гиннес нишон медиҳад. зидди дастаи Бензема, Митрович ва бо ёронаш зури бад бозӣ карданд ва бозам ғалаба намуданд. Малком бозам гол заду Ал-Ҳилол аз рӯи давомнокии силсилаи пирӯзиҳо рекорди ҷаҳонӣ гузошт. Дастаи Жорже Жезус 28 бозӣ пайҳам фақат пирӯзӣ дораду халос. Маъз ҳамин дастовардро ба китобҳои рекордҳои Гиннес ворид карданд. баъди пирӯзии сафарӣ дар бозии дуввум Ал-Ҳилол дар ду бозӣ бо ҳисоби умумӣ 4-0 ғолиб омад. акнун дар даври ниманиҳоӣ Митрович ва Малком бояд ки қасди Ал-Насрро аз Ал-Айни Иморот бигиранд. Ба назарам сату сифати бозии Ал-Ҳилол хушбинкунанда аст. ин мавсим дар футболи Осиё гапзани асосии онҳо мебошанд ва бо ин бозӣ ҳамаро аз пеши роҳи худ дур мекунад. Роналдо ҳам бояд бар ивази овардани шиносо ва рафиқони нолозим пири коре ба мисоли Жорже Жезус биёрад. Бозингарони дурусту мураббии оқил кафолати асосӣ барои комёбиҳои Ал-Ҳилол мешаванд. Чунин бозию чунин пирӯзӣ баҳри комёбиҳои минбаъдаи Ал-Ҳилол ва хашмҳои Ал-Насри пурмалол кафолат мешаванд. дар лигаи чемпионҳои Аврупо бошад ахиран мухлисони Барса то ба охир хандиданд. яъне ин навбат хандаву табассумҳои дилбохтагони Блаугранс то саҳар идома кард. аслан Барса зидди дастаҳои бузург солҳои ахир фақат мухлисонашро ба гирья меорад, вале ин навбат таърихсозӣ карда шуд. пирӯзӣ бо ҳисоби 3-1 зидди Наполи ахиран Барсаро ба даври чорякфиналӣ бурд. ду голи тезкоре ки дар давоми 3 дақиқа вориди дарвозаи Алекс Мерет шуд, ба ғалабаи бовариноки шогирдони Хави шароит фароҳам овард. ҳарчанд бисёриҳо бо вуҷуди ҷароҳатҳои зиёд Барсаро ба қавле дар ин бозӣ аутсайдер медонистанд, вале кӯдакони Хави қаҳрамонӣ карда тавонистанд. новобаста аз он ки тавобати гави зиёд тӯл кашид ва Балде бо Педриам баъдтар ба майдон меоянд, ҳамаи инро кори академия пушоинда метавонад, зеро он ҷо бозингари такягӯӣ дар сатҳи Родри, Марк Бернал ва бриллианти асосӣ Гили Фернандес бузург шуда истоданд. ҳозир бошад бозии Пау Кубарси ва Фермин Лопес бениҳоят боваринок аст. агар дар бораи оянда фаротар фикр кунем, навгониҳоям зиёдтар мешаванд. ба ҷои Хави ягон тренери дигар меояду бо ин кӯдакон дунёро чапагардон мекунад. ки аз ҳама зур бо кӯдакон кор мекунад, фикр мекунам бисёриҳо пай бурданд, аммо овардани ӯ хеле мушкил мегардад. камаш 1 сол интизор шуданд дар кор. то ин дам бошад фазои кӯдакона бо таҷрибаи Барселона дастаи таърифи неаполитянҳоро зери по кард. хвича ва Осимхен ки дигар равшаниашро баробар ба ситораҳо медонистанд, дар ин бозӣ ба пурраги хомӯш карда шуданд. вақти ҳисоби 2-1 вақти Ромео бо Роберто ба майдон омаданд, асабонияти мухлисони Барса як замон зиёд шуд, вале пири кор Серхио ба рақобати дастаи Хави нерӯи нав бахшид ва Барса ба пуррагӣ маркази майдонро зери даст гирифт. ин ҳам кори арзандаи таъриф аз ҷониби Роберто буд. наврасони эҳтиётии Наполи бошанд баръакс нақшаҳои Калсонаро вайрон карданд. масалан ҳар дуэли Матиас Оливера зидди Ямал бо пирӯзии истеъдоди ҷавони каталонӣ хотима меёфт. голи охирин дар иҷрои Левандовски бошад ба пуррагӣ дили неаполитянҳоро аз ҳисоббаробаркунӣ хунук кард. комбинатсияи то ин гол анҷом шуда ҳам нишон дод ки чӣ тавр миллионҳо одамон солиёни зиёд ба Каталониё мухлисанд.
баъди ҳисоби 3-1 дигар ҳисоб тағйир наёфту дастаи хави ба даври чорякфиналӣ рафт. Барои Наполи бошад на он 10 миллиони ваъдагӣ ангезаи иловагӣ шуд ва на дриблингҳои нобакори он гурҷӣ фоида оварданд. қаҳрамони асосии бозӣ будани Жуэл Кунде дар баробари Ямал ҳам маҳз барои нафасгир кардани Хвича буд. Хулас ки Барса агар бо ин Кубарсиу Фирминиҳо дар ин сину солашон чунин бозиҳоро нишон диҳад, баъди 3-4 сол дигар намедонам кадом даста дилу гурда мекунад муқобили Барса сарбасар шавад. аз миёни ҷуфти дигари марҳилаи ҳаштякниҳоӣ бошад Арсенал тавонист баъди 14 сол худро шомили ҳаштгонаи беҳтарин намояд. Инро хат ҳам заҳмати бузург талаб кард ва танҳо баъди силсилазарбаҳои пеналтӣ ба даст омад. қаҳрамони артиши лондониҳо бошад дарвозабон Давид Рая эътироф шуд. дар хона бо як азоб тавонистанд садгузориҳои Портуро убур кунанд. аввал голи ҷавобӣ дар иҷрои Тросар заданд ва баъдан корро ба силсилазарбаҳои пеналтӣ расониданд ва он ҷо муваффақ шуданд. вале агар ба нуқтаи калидии бозӣ баргардем, ин ҳам амали зебои Эдегор буд. бозингари норвегӣ тавонист бо як партов се рақиби худро аз назди тӯб берун кунад ва барои голи ягонаи Тросард дар нимаи аввал имкон нуқта гузошт. то ин дам Арсенал дар 6 бозии марҳилаи плей-офф пирӯз нашуда буд. агар рохати аллакай моли таърихшудаи Арсеналро як тараф гузорем, Порту ҳам ба ҳардуи бозӣ омодагии хуб дида буд. аз нуқтаи назари адолат футбол зидди антифутбол пирӯз омад. зеро талошҳои Арсенал зидди ҷонканиҳои Порту дар майдон ба маротиб форамтар буданд. 14 сол бошад тавре гузаштааст ки мо аз умрамон гузаштани онро пай набурдаем. тасаввур кунед, 14 сол гузаштааст аз рақобати Арсенал ва Барселона, яъне бори охир дар ин марҳила 14 сол пеш Арсенал зидди Барса бозӣ карда буд. агар ин маврид қуръакашӣ ин дасторо ба ҳам орад, пас Арсенал фаворит хоҳад буд. вале ба ҳамаи ин ҳолу вақт зиёд асту Арсенал бошад гӯшу ҳушро бояд ба самти пойгаи қаҳрамонӣ дар лигаи дохилӣ кунад. ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.